8 июл баъд аз ташриф овардан ба пойтахти тоҷикистони соҳибистиқлол шаҳри душанбе дар доираи сафари давлатӣ президенти ҷумҳурии қирғизистон муҳтарам Садир Жапаров ба хотири эҳтиром ва арҷгузории таъриху фарҳанги ғании миллати тоҷик дар пояи муҷассамаи асосгузори давлати бузурги тоҷикон Сомониён Шоҳ Исмоили Сомонӣ гулчанбар гузоштанд. дар ин маросим президенти ҷумҳурии қирғизистон муҳтарам Садир Жапаровро сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода ва дигар намояндагон ҳамроҳӣ карданд.